Ассалому алайкум, ватани азиз, ҷавонони асри 21. Ин видео барои шумо мебошад. Бозам илтимос, ҷавонони хушрӯ, духтаракҳо, бачаҳои хушрӯ, бахусус бачаҳоро дар назар дорам. Комментарии безеб дар ягон муаллим ё муаллима, касоне ки аз соҳаи маориф гап мезананд, нанависед. Илтимос нанависед. Медонед барои чӣ? Барое ки дар ҳазрати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст, ки касе касеро меранҷонад, озор медиҳад, муфлис мехезад дар рӯзи қиёмат. Муфлис маънояш чист? Бе ягон амали нек мехезад. Бе ягон амали нек. Ҳатто амалҳои некашро мегиранд ба он касе ки муфлис ситам дод, озор дод, амалҳои неки муфлисро дар озор ёбанда метиҳанд. Касеро ки озор дода, озордиҳанда дар озор ёбанда метиҳад, ҷабрдида метиҳад ва ҷабрдидаро ба сӯи ҷаннат мебарад ва чӣ мегӯянд, ҷавобгоро ба сӯи дузах. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки ҳар яке мо бояд кӯшиш кунем ки аз ҷумлаи муфлисон набошем иншоаллоҳ. Ва инчунин ман намехоҳам ки шумо ҷавонони азизи асри 21 бачакҳои хушрӯ нашавед аз ҷумлаи чизо муфлисҳо. Хоб кӯшиш кунед ки нанависед ам комментарий. Мегӯ қоине ки надори бадӣ накун хаста. Навис як чиз, мисол ки як чӣ мегӯянд, ин хеле ҳаст ку, ин хеле монин тамом, дигар ягон чиз нанависед. мегӯянд ку инсон аз айби худаш шатта мехӯрад ва ситам мебинад. дар ояти Қуръон омадааст ки ҳар хушӣ аст аз ҷониби Аллоҳ таоло, ҳар бадӣ аст аз ҷониби худат инсон ҳаст. пайғамбари мо омадааст ки ояти Қуръон ки э Муҳаммад, ҳар он хушӣ ки аст аз ҷониби худат аст. ва дар ҳамин оят ба мо умматонаш инчунин чӣ дорад? дахл дорад ки мо ҳар нохушӣ киши дар ҳаёт аз мо ҳаст. Бинед мисол дар ин дунё, дар дарони ҳамин комментарии ҳамин ютуб, шабакаҳои иҷтимоӣ менависанд одамҳо суханҳои ноҷо. ҳамун суханҳои ноҷои ҳар яки моро, мисол касе аз мо агар нависад, ҳеҷ кас ба ғайр аз Аллоҳ таоло намебинад. ҳамин аст. ҳам блогер мехонаду, мисол ки гуҷоеда хурсанд мешавад, гуҷое ки мисол ранги ман меранҷонад, ғамгин мешавад, зиқ мешавад. ман ҳамун видеое ки себ пӯст кардам ку, шумо масхара кардем ки себро тоза кардан натонистаядаш, мегӯяд кошаш тез буда, бош мегӯяд ки рост мегӯяд. Ман ҳам видеоро барои гапҳои шумо лайк кардам, удалит кардам. просмотраш бисёр буд, лекин удалит кардам. Медонед барои чӣ? Барои ин ки маро агар ки ҷинси мард агар ранҷонад ку, ман ҷошта ӯро чӣ мекунам? нест мекунам, як удалит, як заблокир мекунам. барое ки якумаш ки сухани модарам дар гӯшам аст ки айёз қадри худаташ шинос, ҷориқои бобо дар болои кӯст. ман бояд худамро қадрдонӣ кунам. Шумо қадрдонӣ накардем, ман бояд худамро қадрдонӣ кунам. гӯям ки ба ман ин гуна комментариҳо хуш намеояд, нанависед. Якумаш. дуюмаш ки ман аз ҷинси мард шатаи сах хӯрдагиам дар соли 93. барои ҳамин ҷинси мард сухани хуб гӯяд, эҳтиром мекунам. сухани бад гӯяд, ҷояш дар заблокирӣ бад мекунам, ёки ҳамун видеоро удалит кардам. дидед барои чӣ? Сабабаш ҳамин ки ман барои ин удалит кардам видеоро. Гари просмотраш зиёд буд, 2 шаб 2000 зиёд аз видеои забони тоҷикӣ дар фасли баҳор якумин аввалин видеои ман буд ки ҳамин хел чӣ мегӯям, просмотраш зиёд баромад. лекин ба сабаби ранҷонидани баъзе чизҳо ман лайк кардам ки дарс шавад барояшон ки дигар нанависанд ин хел суханҳои ноҷо. бале ҷавонон, ба шумо дар аввали видео гуфтам, дар ин видео ки бипарҳезед аз он суханҳои ноҷо, то ин ки дар қиёмат назди Худованд муфлис нахезед. Худованд моро мебинад. ягон дар ҳадиси пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки худовандро чуноне ибодат кун ки бидон ки ту ӯро мебинӣ. агар ту ӯро набинӣ, пас бидон ки аниқ туро Аллоҳ таоло мебинад. Аллоҳ таоло моро мебинад, дар куҷо ки чӣ кора мекунем. комментарий менависад касе аз мо дар чӣ мисол дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ҳеҷ кас намебинад. ба ғайр аз блогер мехонаду ҳамун тамошобинаш мехонад, лекин инсонро мо намебинем. инсон ки сприн бахшидед. лекин инсон ҳеҷ кас намебинад. ҳамин халас Аллоҳ таоло мебинад бандашро, ки сухани хуб нависта, комментарий ки сухани бад навист. кӯшиш кунед, эҳтиёт кунед аз суханҳои ноҷо. барои қиёмат мо бояд ки амали неке карда бошем. лекин маро касе ки сухани ноҷо менависад, ё заблокират мекунам, ёки видеоро удалит мекунам ки дигар одамҳо ба ман суханҳои ноҷо нанависанд. бале, кӯшиш кунед ки ба он кас сухани ноҷо нанависед. мегӯяд раҳмати модарам ки қой некӣ надорӣ, бадӣ накун. мегӯем ки тоҷикоӣ мо ки некӣ бимонад ҷовидон. ҳама каса бояд ки мо хуб рафтори хуб дошта бошем, муомалаи хуб дошта бошем. пайғамбари мо нури Аллоҳ таоло буданд. ҳеҷ гоҳ ба ғайр аз некӣ дигар коре намекарданд. мо ки ҳастем ки некӣ накунем? мо мусалмон ҳастем. мусалмон бо забон бояд набошад, мусалмон бо амал. бале, бо амал. яъне ку
علمی تو با عمل چیار گردد قدر تو یکی هزار گردد. این مسلمانی را که ما با عمل که جلو کنیم چقدر قدر قیمت پیدا میکنیم در این دنیا و در قیامت نزد الله تعالی. بله همین رو با شما گفتنی بودم. جوان اصل 21 هوشیار شوید. اصل 21 اصل بسیار چی میگن لذت آوری چی میگن وایسته شکننده. لذت ما موقتی به دست میاریم، خرسندی رو برای دائمی. لذت آورن چیزا که می نویسن کامنتاریو لذت میبرن، همه ما کردیم مدام مسخره کردیم، این موقتی میگذره. یک خرسندی که ما برای الله تعالی یک عملی دیگه میکنیم، الله تعالی از ما شاد میشه، ما خرسند میشیم، خرسندی ما دائمی است. این هم در این دنیا هم در قیامت. برای این به لذت های دنیا باید ما داده نشیم. ما باید که به خرسندی رابطه بین خودمون و الله تعالی باید که داده شیم. کار کنیم که خداوند خرسند شود، عمل کنیم که الله تعالی از ما شاد شود، نه اینکه ما خودمون شاد شویم و انسان‌ها رو رنجانیم و بعد شیطان خرسند شود که قندت از آن آفرین کار کردی. بله شور شد جوان اصلی 21 اصلی لذت میورد به شما، لیکن خطر دارد، عاقبتش پشیمانی دارد، پشیمانی سود ندارد. پس نگوید که به ما کسی نگو، ما به شما این رسانیدم. میگن که میدان از دلیر اختیار به دست اختیار، لیکن شور شوید. خب لذت های دنیا، لذتی که ما لذت میبریم که موقتی است. یک چیزی ما میخوریم میگه اوه تو با مزه بود، نه همون لحظه میگذرد، لیکن خرسندی دائمی است، خرسندی که با الله تعالی ما رابطه داشته باشیم و کاری کرده باشیم که خداوند را خرسند کرده باشیم، نه که برای لذت و چی میگن چیزی موقتی خودمون خواهش نفس خودمون باشد. کسی رو مسخره کنیم و لذت برای من خوبش کردم بابش کردم خیلی باید نکنیم. یعنی خیلی نویستم تو نویستی در جورش بهت نویستی، همون کامنتاری در خیلی صورت ویدیو رو دیدی چه خیلی ها اینجا رفتی نویستی، خیلی باید ما نباشیم. می ندارم شما